агар мораҳу рӯва сага бинем дасти Ясмин соғ намемонад. Сахт дошта гирифтааст, вай саги бечораи сар надодааст. тамошобино, ман Миши кофи почта ина бинед он чизе дидам. Ки медонад ин чизе? 1901. салом тамошобино, ман инҷа муроҷиам ба даркушоию дар қулфкуния ёд додосиям, то ки то вақти мактаб рафтаниша самостоятель шавад. Шумо фикротона гӯйтон дар комментария кай кӯдакотона дар кушоию дар қулфкуния ёд додагӣ будидон. Нет, нет, ты неправильно делаешь. Ровно надо держать. Вот, смотри. Смотри, я тебе покажу. Подожди. Вот так ровно. Вот. Сюда? А теперь туда. Туда? Да. Туда? Вот так вот. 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 Понял, До понял. конца. Хорошо. И вот. Да, я И сам. еще раз. Еще. Вот. А теперь тянуть? А теперь вот так сделать. Да. И тяни. Нет, вот. Ровно держи. Ровно держи. Вот. Ровно вот это. Тяни. Вот так? Тяни. Все. Открывать. Да. Я сам смог. Молодец, научись. Хорошо? Тебе скоро в школу надо. Салом тамошобинон. Шаҳри мо ва лента магазин кушода шуд. Якум ин магазини лента. То ина магазини лента набуд. Ман омдам якбор бенам нархош чихе гуфта. Ман фикр мекардам ки хе магазини лента магазини арзон гуфта. Ихел набудааст. Арзон не, ҳамон обычный, даже магниту, монеткаю ҳам хеле ҷоҳои ҳам дида қимат. Лекин баъзе чизошон ҳаст ки ҳамон картаи худошона агар доштагӣ бошед, где-то 50% скидка мешавад. Инҷа сковородкаҳо. Противино. Мана ин противин масалан 149 рубл. Агар вай бошад, карта бошад, агар набошад 390 рубл. Мана ин пастельное белье 699 рубль. Агар карти ва я лентат бошад, набошад 1367 рубль. Барни 64 рубль будааст инҷанда. инҷа техника намедонам, ман ин раҳо 3000 будааст. чихе бошад? палисосо, пилисосо, пилисос, палисос гуфта ҳама адад кардагӣ. мана ина 6000 будааст. ман ба пилисос дар кор. хай насиб бошад ягон рӯз мехаridагим. боз як бор комплекти пастельни бельёи гирифтагима аз магазини лента. Шумо ва аз наздик нишонтиам гуфтам. Эй, дод нагӯ. Коробкаша кушодам аллакай, дидам худам. Мана ин хел рисункаш, мана ин хел. Мана ваяш материалаш 5. Ваяш размераш палтарашка. Якта просин, якта пододеяльнику, баъд дута наволочкашай 50-70. Инҷа вай намедонам барои чи сери бои намедост, лекин на самом деле мана ин хел серию чихегӯ бежави аралаш. Мана ин ваяш чизеш рисункаш, мана ин хел полностью сери инҷанда.
инҷанда ман ин фақат простынаш. ҳозир пододеялникаша нишон метиҳам. Ҳамаш мехел ранги сериш набуд, просто мехел бежевый молочныш буд. Мана ин ваю навлочкаю пододеялникаш сафеду мана хел гули молочнию сериш аст. Ин навлочкаш мана шапаракми сӯзанакми демекӯ мана хел дута навлочка боз мана ин пододеялник. хай бо вайба намеарзад, ҳама нағзаш паплин. Неки хай арзон будан ба гирифтам 1400 рубл мехе буд нархаш. Ба фикрам видеова нишон додаги ман. Агар картаи вая чизе оформид кунӣ, картаи лентая 699 рубл медодааст. Палтарашкаша двуспальниша 899 рубл ба фикрам. Ман хел гирифтам ҳозир ба. Мебинем ваяша зеша мебинем. Материалаша ман ина аллакай шушта газмол кардам. Якта мана инаша. Просто ман фикр кардам ки ин ранги ваяш мебурод, сериш мебурод гуфта. Неки набуромад, ваҳпиши рангаш набуромад. Хотя оби гарм ки шуштам. Сразу хуш кардаму газмол кардам. Инҳоша ҳоли акнун мешоям. Ман тарсидам ки ҳардуша яктакада анзам ина ранги сериш мана ин сафед ба мезанад гуфта. Оказывается рангаш намебуромдааст. тамошобино мана постельне бельёя муроҷона диванашпа андохтам. Якбор кушода нишон диҳам гуфтам. Рисункаша бо нақстар када. Мана аксия то 25 январа будааст. Баъд 1400 рубл мешад. ҳозир 699 рубл. Шумо чӣ мегӯитон бо як ду та комплект аз ҳамон гирамми ё на гирамми? Рангаш фақат салатовию, манин гулои ҷои ваяшпа салатовию розовиша. Дигар хел масалан ман хе гулгулаи қадарам аз намебинам. Масалан ҳамту полоска ё ки квадрат ё ин ки ромб бошад ҳами хелако маъқулу, лекин ин хелакаш афсӯс нест. Тамошобиноҳо ман инҷа хамир кардек будам 1 соат пеш. Анами хел нағз варам кадааст, расидааст. Хостам нон пазам ва камтар 2-3 та вай круглишочек питса кунам майда. Тамошобино ҳозир ман зволаҳои майда мегирам барои питса. Ман ҳамихе рӯға мемолам. Ваям хамирам мулоим ва боз дастам ба равған мекунам. Ман хел хамирам равған мекунам. Баъд ман хел мегирам, якбора зволачи тайёр мешад. Бо ман хел мекунам. Мегирам, анаме хел зволачи кулулаи тайёр мешад якбора. Фақат даста тез равған карда истодан дар кор, барои ки хамир бисёрам мулоим. Даста ман хел мечаспад. Ина як вақти мо ҳамроҳи пуштомонам пирашки питса мепухтим. Ҳамино ёд додаги будан ман ба. Мехе ҳама зволашон як хеле вай мешуд. Чӣ хека мекунед гуфтаги манда ёд додаги будан. Ҳамин анакун ваям ба мондаги хотирам ба. Манам хел зволачаҳои тайёр мешад. Ва мондагиша нон мепазам. Ман акнун зуволачаҳои майда анами хел мекушом. Ман намедонам ҳама ҳар хел ба фикрам
питса тайёр мекунад. Ман манахе майда карда тайёр мекунам. Намебурим якбора тайёр питсача. Питсачаи майдача. Зволачоя мекушомо манамихе где-то бо 15 минут дам метям. Баъди 15 минут баъд рӯҳошба амон чизое ки питсава лозим мемолам. бовар кунед азар то бегоҳа корхона вай ки кор мекунем. теста ки кор мекунем одам дилбазанд мешавад теста ки кор кардан ба. хона мебиём бисёр вай нон намепазим. нон мехарим, нони танӯрин. Неки имрӯз гуфтам биё якбора ҳам питса кунам, ҳам нон пазам. ягон хӯрок пухтан дар кор всё равно. хел хамирам фақат шир, дрож, равған, тамом, намак. камтар майонез мондагӣ буд, ҳамон майонеза ҳамроҳ кардам, чунки вай мешад тестаи ваяш нағз мешад. хел сахт намешад тест, мулоим мекунад теста. ана акнун ин нон. мана ҳоли штатифам нест, аммо ба камтар нишон доданаш неудобна. кори калосаги ман якта дастам ки кор карда, якта дастам ки нишон дода наметунам. ози боли падаконик ба мондам. неки неудобна вай нишон додос. ҳаракат мекунам рӯзҳои наздик якта штатив харам. чунки мана питсачаҳои мо ана акнун ҳозир тагаша мебинем. агар пухтагӣ бошад болошба вай мекунем сир. Нет. Я помогу. Помоги. Я сытна. Дастата нарасу. Молодец. Муроҷон сир мондосам боли питсава. Сек-секи бача. Горячая. Горячая, конечно. ана питсаҳои мо омода шуданд. гарм ясмин нарас. соат 9:20. мана ана акнун ужини мо тайёр шуд. мо ҳар рӯз ҳамин хел соати 9:07 тайёр мешад. чунки баъди кор то кӯдакоя мебиёрам, то ба сар мешим, коромоя мекунам, авқот мепазам. соат 9 мешад. ана мехел зи мегирам камтар вай шавад, хунук шавад, баъд мехӯрим. то соати 10 мехӯрим, баъд соати 10 ба хоб мерим. 11. ман алаганба гирифтам. 6 дона шудааст. обше. тамошобино ана дута нонам ҳам шуд. ҳозир аз духовка гирифтам. якчи аввал монда гирифта будам. мана хе тунуктар кардам. аллакай хунук шуд, кӯдако ходан. инаша мана хел ғавзтар кардам. дар ҳаминҷо влога ба фикрам ба охир мерасонам. барои он ки тамошо кардан ташаккури зиёд. фикротона дар комментария навистон. чӣ хел видео дар канали ман дидан мехоҳедон навистон. ягон савол бошад бар ҳама ҷавоб мегардонам. ба ҳаматон рӯзи бобаро, рӯзи хушро таманно дорам. хайр то влогҳои оянда.